дар шаҳри Душанбе бо иқдому ташаббусҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр нисбат ба ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бахусус таъмини зиндагии шоиста ва беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. натиҷаи хуби ҳамкории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бо бахши хусусӣ ва фароҳам овардани шароити хуби фаъолияти соҳибкорӣ дар пойтахти мамлакат аст ки сол то сол шумораи биноҳои истиқомативу маъмурӣ ва хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе афзун гардида, таваҷҷӯҳи доираи соҳибкории пойтахт ҳам ба вусъати корҳои тиҷоративу соҳибкорӣ бештар гардидааст. дар доираи таҷлил ҷашни бузурги миллии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кӯчаи Пулодии ноҳияи Шоҳмансури пойтахти мамлакат бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе маҷмӯаи замонавии истиқоматӣ ифтитоҳ гардид. сохтумони маҷмӯаи мазкур моҳи марти соли 2018 бо ҷалби сохтумончиёни маҳаллӣ оғоз гардида, дар корҳои сохтумонӣ асосан масолиҳи сохтумонии ватанӣ истифода шудааст ва анҷоми корҳо ба моҳи августи 2021 рост меояд. маҷмӯаи истиқоматӣ бо сатҳу сифати баланд ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои миллию замонавӣ аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Муҳидов Саёд анҷом дода шудааст. дар доираи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар доираи ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо соҳибкорон азм гирифтем ки чунин маҷмӯаи калони истиқоматиро дар маркази шаҳр ки ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ мебошад сохта ба истифода диҳем. дар оянда низ барои рушду нумӯи ватани азизамон Тоҷикистон саҳми босазои худро мегузорем. дар назди маҷмӯаи истиқоматӣ ҳамчунин майдончаи варзишӣ барои бозии футболу баскетбол, майдончаи бозӣ ва дилхушии кӯдакон ва як майдони тенниси рӯи миз, инчунин нишастгоҳҳо барои истироҳату фароғати сокинон мавҷуд аст. биноҳои мазкур партовгоҳҳои муосири зеризаминӣ алоҳида доранд ки барои коғазу партовҳои пластикӣ сохта шудааст ва аз лиҳози тозагию бехатарии ҳифзи муҳити зист ниҳоят муфид мебошанд. лоиҳакаши маҷмӯаи истиқоматии Академияи меъморӣ ва сохтумони ҷумҳурии Тоҷикистон ва пудратчии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҷмӯаи пули сангин мебошад. маҷмӯаи истиқоматӣ аз 4 бинои 19 ошёна ва як 22 ошёна иборат буда 15 лифти муосир дорад ва дар ҷойҳои муайяншуда 48 камераи назоратӣ насб карда шудааст. маҷмӯаи истиқоматии муосир дар майдони 1,1 гектар бунёд гардида дорои 520 ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. инчунин маҷмӯаи калони истиқоматӣ таваққуфгоҳи дуқабата дорад ки барои 220 мошин пешбинӣ шудааст. дар ошёна якум ва дуюми он марказҳои хизматрасонӣ ва ҳавзи шиноварию толори варзишӣ бунёд карда шудааст. Хуршедаи Наҷмиддин, Баҳодури Истам, Душанбе Ахбор.